салом дӯстон, хурсанд ҳастам ки боз бо шумо ҳастам. дирӯз дар чемпионатҳои топ 5 Аврупо якбора чанд бозии ҷолиб гузашт. Бозие ки дар онҳо ҳам натиҷа буд, ҳам баҳс, ҳам савол. Албатта имрӯз мо дар бораи ҳар як бозӣ ҷудо гап намезанем, чун ҳамеша диққатро танҳо ба бозиҳои муҳимтарин ва воқеан топ равона мекунем. ман мисли ҳамеша кӯшиш намекунам танҳо ҳисобро гӯям. мо дар бораи худи бозӣ, дар бораи он чи ки дар майдон дида шуд, чӣ кор кардааста, ки фарқият сохт ва дар куҷо мушкилӣ аст, ором бо таҳлил ва бо фикри шахсӣ гап мезанем. пас ба роҳат шинед, то охир тамошо кунед ва ҳатман дар охир фикри худро нависед. розӣ ҳастед ё ин ки не? Чунки фикри шумо ҳамеша барои ман муҳим аст. рафтем. Челси дар меҳмонӣ бо Ньюкасл бозӣ кард ва бозӣ бо ҳисоби 2-2 анҷом ёфт. Ростӣ барои вазъияти ҳозираи Челси ин натиҷа бад нест, зеро агар нигоҳ кунем дар 5 бозии охири Премер-лига онҳо ҳамагӣ як бор ғалаба карданд. фишор бисёр аст, вазъият осон нест ва бозӣ кардан дар майдони Ньюкасл ҳамеша кори душвор аст. ин бозиро равшан метавон ба ду қисм ҷудо кард бародарон. тайми аввал пурра аз они Ньюкасл буд. онҳо беҳтар бозӣ карданд, бештар фишор оварданд ва бо қувва ва суръати баланд бозӣ намуданд. пас аз тайми аввал агар росташро гӯем, маҳз Ньюкасл сазовори бурд буд. дар он 45 дақиқаи аввал Челси умуман ба худ наомад, онҳоро сахт зер карданд. аммо тайми дуюм тамоман дигар хел гузашт. дар қисми дуюми бозӣ Челси пурра бартарӣ дошт. Ньюкасл қуввааш тамом шуд, суръаташ паст рафт ва он фишоре ки дар тайми аввал буд дигар намонд. пас аз голи дуюми Челси лондониҳо 3 ё 4 имконияти воқеӣ доштанд ки бозиро ба фоидаи худ анҷом диҳанд. бале, Ньюкасл ҳам чанд лаҳза дошт, аммо агар одилона гӯем, дар тайми дуюм беҳтарин даста Челси буд. умуман бозӣ хуб баромад, ҳардуи даста ҷанг карданд. дар чунин бозӣ се холро касе дареғ намедорад. Челси солҳои зиёд дар ин варзишгоҳ ҳамеша азоб мекашад. агар хато накунам, дар солҳои зиёд онҳо ҳамагӣ чанд бор дар он ҷо ғалаба карданду танҳо тамом. ҳамеша мушкилӣ, ҳамеша бозии сангин. бозии дирӯз ҳам истисно набуд. чизе ки махсусан писанд омад характери бозингарони Челси буд. онҳо нашикастанд, таслим нашуданд, балки пас аз танаффус баргаштанд ва нишон доданд ки метавонанд мубориза баранд. барои мухлисони Челси ин хеле муҳим аст, чунки чунин характер дер боз намерасид. акнун дар бораи дуварӣ, дувар дар ин бозӣ бисёр аҷиб кор кард, ҳам ба як тараф ва ҳам ба тарафи дигар. якчанд фолҳои сахтро умуман қайд накард, ҳолонки бозингарон метавонистанд ҷароҳат бигиранд. ӯ танҳо иҷозат медод ки бозӣ идома ёбад. картишкаҳо бошад, асосан ба як тараф дода мешуданд ва ин равшан дида мешуд. муҳимтарин лаҳза пеналти ба дарвозаи Челси тақрибан дар дақиқаи 53 буд. чалоба Энтони Гордонро хеле сахт зад. ин фоли равшан буд. ман намефаҳмам чаро довар дар он лаҳза пеналти надод. хатогиҳои доварон дар Англия ҳамеша буданд ва мутаассифона бозам хоҳанд буд. аммо бояд гуфт ки худи Ньюкасл ҳам гунаҳгор аст. дар тайми дуюм онҳо лаҳзаҳои бисёр хатарноки худро истифода бурда натавонистанд. ман ҳатто як лаҳзаро дар ёд дорам, вақте ки мо ин бозиро дар эфири зинда дар телеграм тамошо мекардем. вақте Барнс зарба зад, ман фикр кардам ки ин албатта гол мешавад. шумоам бовар дорам ки ҳамин фикрро доштед. аммо не, лаҳза бисёр хуб буд, вале гол нашуд. як лаҳзаи дигар ҳам аз Энтони Эланга буд. ӯ ҳоло тамоман аз форма берун аст ва бештар аз рӯи одат ба майдон меборояд, зеро дар хати ҳамла дигар касе нест ки Ньюкасл онро барорад ки бозиро зинда кунад. хулоса ҳамин ду тайми тамоман гуногун, доварии баҳснок, характери нишон додаи Челси ва эҳсосе ки дар тайми дуюм маъз Челси ба ғалаба наздиктар буд, на ин ки Ньюкасл. дӯстон, чӣ хеле ки медонем имрӯз низ давоми бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кор фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Манчестер Сити беҳаяҷон ва бесаросимагӣ Вест Хэмро бо ҳисоби 3-0 мағлуб кард. ҳамаи чиз ором, ҳамаи чиз зери назорат. баромаданду кори худро карданд. Эрлинг Холанд 2 гол зад ва боз як паси голӣ дод. барои Сити гӯё ин як рӯзи оддӣ бошад, вале агар амиқтар нигоҳ кунем, ин умуман ҳолати оддӣ нест. Манчестер Сити ҳоло 7 бозиро пайҳам бурд, 7 ғалаба пай дар пай ва фарқи тӯбҳо дар ин давра хеле равшан аст. 21 гол заданду ҳамагӣ 7 гол хӯрданд. яъне даста рақибонро бераҳм
фишор медиҳад ва ҷолибаш ин аст ки ин ҳама аз ҷониби ҳамон Сити мешавад ки дар аввали мавсим мегуфтанд ҳанӯз омода нест, ҳанӯз формаи беҳтарини худро наёфтааст ва дар ҳамин ҷо чизҳои ҷолиб сар мешаванд. дӯстон, ба назари ман худи Гвардиола ҳам каме ҳайрон аст. дар оғози мавсим ӯ равшан мегуфт ки барои ӯ муҳимаш бозии даста, фаҳмиши байни бозингарон ва раванди рушд аст, на ҳатман унвони чемпионӣ. аммо ҳатто мегуфт ки дар бораи чемпионӣ он қадар фикр намекунад. аммо ҳоло мебинем ки Сити метавонад ҳатто даври аввалро дар ҷои аввал тамом кунад агар Арсенал то охири декабр дар ягон бозӣ иштибоҳ кунад. акнун каме дар бораи Холанд. дар ҳамин бозӣ ӯ голҳои 103 ва 104 худро дар Премер-лига зад ва бо ҳамин аз Криштиану Роналду пеш гузашт ва муҳимтарин чиз, Холанд ин корро бо 122 бозӣ камтар анҷом дод. ин рақамҳо худ барои худ ҳамаи чизро мегӯянд, аммо бояд ростқавл бошем бародарон. Роналду он вақт дар Манчестер Юнайтед ҳамчун ҳамлавари соф бозӣ намекард. ӯ бештар дар чап, дар хатти миёна ё ҳамчун вингер бозӣ мекард, ё ин ки ползашинник, на мисли давраи Реал Мадрид. ва бо вуҷуди ин барои бозингари нимҳимоят омори бисёр қавӣ дошт. инро бояд дар назар гирифт то муқоиса одилона бошад. бо вуҷуди ҳамааш, Холанд ҳоло як сатҳи тамоман дигарро нишон медиҳад. ӯ то мавлуди Исо аллакай 19 гол дар Премер-лига зад ва рекорди Луис Суарес, Энди Кол ва Кевин Филлипсро такрор кард ва бо ин формае ки ҳоло дорад, эҳсос мешавад ки ӯ метавонад ин рекордро ҳатто пеш аз мавлуд шиканад, зеро Манчестер Сити то он вақт боз як бозии дигар дорад. ин ҳама ба як чиз мебарад. Гвардиола аз ақиби Артета чуқур нафас мекашад. Манчестер Сити ором вале хеле боваринок Арсеналро таъқиб мекунад. онҳо ба Арсенал умуман оромӣ намедиҳанд. як иштибоҳи хурдакак ва ҷои аввал иваз мешавад. ҳамин ҷо ҷолибтарин қисми мавсим сар мешавад. дӯстон, мисли ҳар вақта дар Премер-лига баҳор наздик мешавад. формаи дастову фишори равонии хастагӣ ва албатта трансферҳои зимистонаки худро қавитар мекунад ки не. ҳоло бошад Манчестер Сити хеле хуб бозӣ карда истодааст ва оҳиста ба ҳамон формаи ҳамешагии худ мерасад. Гвардиола хуб медонад ки дасташ одатан маҳз дар баҳор ба сатҳи бисёр баланд мебарояд. акнун мебинем ки Арсенал ба ин фишор чӣ гуна ҷавоб медиҳад, зеро муборизаи воқеӣ маҳз ҳоло сар мешавад. Ливерпул дар меҳмонӣ Тоттенхемро бо ҳисоби 2-1 бурд, вале ростӣ тамошои ин бозӣ хеле душвор буд. ҳақиқатан душвор бародарон. намедонам бо Тоттенхем чӣ шуда истодааст, аммо чунин ҳис мешуд ки онҳо ба майдон на барои футбол, балки барои дағалона бозӣ кардан баромаданд. ин қадар бозии сахт ва ифлосро аз онҳо кайҳо надида буданд. кортҳои сурх ҳамаашон дуруст буданд. ин ҷо ягон баҳс нест, аммо чизе ки бештар маро ҳайрон кард дигар аст. бо Ливерпул дар охири бозиҳо чӣ мешавад? чаро онҳо доимо ақиб мекашанд ва метарсанд? ман мефаҳмам агар ҳаятҳо баробар мебуданд, аммо ин ҷо рақиб аввал 10 нафар монд, баъд тамоман 9 нафар, ду бозингар кам, вале дар охири бозӣ маҳз Тоттенхем фишор меовард бо 9 нафар ба Ливерпул бародарон. ва ростӣ як лаҳза фикр мекардам ки чӣ хел онҳо умуман ҳисобро 2-2 накарданд. акнун дар бораи ивазкуниҳо бародарон, ин умуман як қиссаи аҷиб аст. Александр Исак ба ҷои Бредли баромад. тақрибан 15 дақиқа гузашт, аввал гол зад, бори аввал пас аз чанд бозӣ ва баъд аз ҳамон гол ҷароҳат гирифт. Исакро иваз кардан, Фримпонг баромад. боз 15 дақиқа гузашт, ӯ ҳам ҷароҳат гирифт, ӯро иваз кардан. Киеза баромад ва ман як чизро намефаҳмам, чаро Киеза ҷароҳат нагирифт? ягона бозингаре ки то охири бозӣ истод, шояд танҳо аз он сабаб ки бозӣ тамом шуд. ин чӣ гуна ҷароҳатост бародарон? ман ҷа мисол меёрам, ин чӣ гуна омодагии ҷисмонӣ аст. чаро қариб ҳар 15 дақиқа касе осеб мебинад. бо Исак ҳамаи чиз фаҳмо он қадар сахт задан падкар карданд ки ман худам ҳам нафаҳмидам ки чӣ шуд. гӯё пояш тамоман тоб хӯрд. намедонам ахил буд ё чизи дигар, вале агар росташро гӯем, мавсим барои ӯ тамом шудааст. ҳадди ақал ним сол бозӣ намекунад. инро пинҳон кардан лозим нест. аммо пас савол мемонад, бо дигарон чӣ мешавад? чаро қариб ҳамаашон мушкилӣ доранд физически? ин дигар тасодуф нест. ин аллакай як мушкилии Ливерпул аст. акнун дар бораи натиҷа, Ливерпул 3 бозиро пайҳам бурд, бори аввал аз моҳи сентябр ва эҳтимол ғалабаи 4 ҳам мешавад, чунки 27 декабр бо Вулверхэмптон бозӣ доранд ки ҳоло дар поёни ҷадваланд. аммо савол ҳамин аст, ин гуна ғалабаҳо чӣ гуна меоянд? ростӣ ман аз Тоттенхем чунин бозии ифлосро интизор набудам, хусусан вақте ки дар охири бозӣ Ришарлисонро бароварданд. на барои бозӣ,
балки танҳо барои асабонӣ кардану ҷанҷол. Ман намефаҳмам кай Тоттенхем баъд чунин дастаи Касталон табдил ёфт. Чӣ шуд? Гӯё як рӯз Хетафе ба Лондон омада бошад. Боз як бори дигар мегӯям, ҳоло тамошои бозии Ливерпул хеле душвор аст бародарон, хусусан то хориҷшавиҳо. Тоттенхем ҳоло ҳеҷ чиз нест, ягон сифат надорад, ҷои 13-ум хориҷшавӣ дар дақиқаи 33-ум. Аммо бо вуҷуди ин онҳо аз рӯи зарбаҳо ҳатто аз Ливерпул пеш рафтанд ва дар охири бозӣ сурхҳоро тамоман ба дарвозаи худ фишор доданд. Чӣ гуна бозӣ кардан мехоҳанд Арне Слот, ҳамон тавре ки норӯшан буд, ҳамон тавр ҳам монд. Нисфи мавсим гузаштааст бародарон, аммо то ҳол фаҳмон нест ки нақша чист. Барои мухлисони Ливерпул ин албатта ғамангез аст. Боз як бозии асабхаробкунанда ва як ғалабаи хеле ноқонеъкунанда. бале, хуб аст ки онҳо ғалаба карданд, хусусан чунин рақиби дағалро. Аммо вақте ки қариб тамоми бозӣ бо бартарии шумора бозӣ мекунӣ, бояд бо эътимодтар ғалаба кунӣ. Охир ҳамин тавр нест дӯстон? бале, се ғалаба пай ҳам ҳаст, аммо бозӣ қариб дида намешавад. Бо Интер бахт баландӣ кард. Дирӯз бо Тоттенхем то ин бозӣ дар аксарият бисёртар футболбозон дар майдон буданд. Ин ҳамон ҳолате аст ки натиҷа ҳақиқати бозиро нишон намедиҳад. Гӯё мағлубият нест, ғалабаҳо зиёданд, аммо бозӣ чӣ тавр набуд, ҳамон тавр ҳам нест. Ва бо ҳамин роҳ силсилаи нави мағлубиятҳо ҳам метавонад наздик бошад барои Ливерпул. Ҳоло чунин эҳсос мешавад ки худи Арне Слот ҳам то охир намефаҳмад ки дастааш ба кадом роҳ бояд равад. Реал Мадрид Севильяро бо ҳисоби 2-0 бурд, вале аз рӯи бозӣ ин ҳамон бозие буд ки мисли бозӣ бо Селта. Ҳеҷ фарқи калон набуд. Фарқ танҳо дар он аст ки дирӯз Реал тавонист гол занад, аммо Севилья бисёр лаҳзаҳои хуби худро аз даст дод. Ман дирӯз ҳам гуфтам ва боз такрор мекунам бародарон. Бояд ба Куртуа бисёр ташаккур гуфт ки ӯ дар дарвозаи Реал меистад. Агар Куртуа намебуд, ин бозӣ метавонист тамоман дигар хел тамом шавад. Барои ман ӯ беҳтарин дарвозабони ҷаҳон дар 10 соли охир аст. Ҳар бозӣ тӯбҳоро мебарорад, ҳамеша дастаашро наҷот медиҳад. Дирӯз маҳз Куртуа беҳтарин бозингари майдон буд, зеро бисёр зарбаҳои хатарнокро гирифт, сейфҳои олӣ кард. Ҳоло дар бораи Родриго, ҳоло ӯ дар ҳолати хуб қарор дорад. Як моҳ ё якним моҳ ҳамин хел идома медиҳад, умедворам. Дар бозии охир вақте ки ба майдон мебарояд, хеле фаъол аст, кӯшиш мекунад, барои даста кор мекунад, лаҳза месозад ва хуб менамояд. Вақте ба бозингар боварӣ медиҳӣ ва ӯ бо бозӣ ҷавоб медиҳад, натиҷа ҳама меояд. Ва фикрам Родригоро аз аввали мавсим бояд Хаби Алонсо ба майдон мебаровард, на он ки дар курсӣ нигоҳ медошт. Акнун дар бораи Севилья. Ростӣ, дирӯз як хел бозингаронаш хеле заиф буданд. Ҳатто Алексис Санчеси 37-сола аз аксари бозингарони Севилья беҳтар бозӣ кард. Ӯ лаҳза месохт, зарба мезад, бозиро зинда мекард. Аммо бозингароне ки бояд аз лаҳзаҳои ӯ истифода мебурданд, ин корро карда натавонистанд. Якчанд бор баромади 1-1 шуд, махсусан Ромеро, аммо ҳар дафъа Куртуа ин тӯбҳоро гирифт. Ана ҳамин фарқи асосӣ байни ду даста буд. Дар бораи дуварияам бояд гуфт бародарон, дувар дирӯз бисёр баҳснок қарор қабул кард. Як лаҳзае буд ки Родриго метавонист корти дуюми зард гирад. Ӯ аллакай як корти зард барои симулятсия дошт. Баъд аз он як ҳаракати хатарнок анҷом дод, аммо дувар ӯро ҷазо надод. Бисёр дуварони собиқ мегӯянд ки ин лаҳза бояд бо корти зард ҷазо дода мешуд ва он гоҳ Родриго хориҷ мешуд. Аммо дар ин ҷо як нуқтаи дигарам ҳаст бародарон. Пеш аз ин худи Маркао бояд рост бо корти сурх хориҷ мешуд. Ӯ хеле дағал бозӣ мекард, фолҳои хатарнок мекард ва аз аввали бозӣ чунин менамуд ки дер ё зуд хориҷ мешавад. Дар ниҳоят ҳамин тавр ҳам шуд. Пас аз хориҷшавии ӯ бозӣ барои Реал осонтар гардид. Агар ба пеш нигоҳ кунем, Реал ҳоло 3 бозии пайдарпай бурдааст. Бозии навбатӣ дар чемпионат бар зидди Бетис 4 январ аст. Баъд аз он 8 январ бозии суперкубок бо Атлетико Мадрид мешавад. Ана он бозӣ ҷиддӣ хоҳад буд. Дар он ҷо мо мебинем ки Хаби Алонсо ҳамчун мураббӣ то чӣ андоза омода аст. Як ҷузъиёти ҷолибам ҳаст бародарон. Килиан Мбаппе рекорди Криштиану Роналдуро аз рӯи голҳо дар як сол дар Реал такрор кард. Ҳарду 59 гол. Фарқ дар омур аст. Роналдо он сол 50 бозӣ карда буд, 59 гол зад ва 17 ассист дод. Мбаппе бошад 59 бозӣ карда, 59 гол задааст ва ҳамагӣ 6 ассист дорад. Аз рӯи пеналтиҳо ҳам фарқ аст. Роналдо дар он мавсим 20 гол аз пеналти зада буд, Мбаппе 18 то. Аммо муҳимаш он аст ки Мбаппе ҳоло ҳам солҳои зиёд дар пеш дорад. Агар дастаи Реал
хуб бозӣ мекард, ӯ метавонист дар Ла Лига 40 ё 50 та гол занад. Ҳоло бошад бозии даста хуб нест ва Мбаппе қариб танҳо бо голҳояш Реалро пеш мебарад. Ва дар охир Винисиус бародарон, дӯстон, ӯ аллакай 17 бозӣ аст ки гол намезанад ва дар ҳамин ҳол сухан дар бораи маоши баробар бо Мбаппе меравад. Аввал ту Винисиус ҷон бояд натиҷа нишон диҳӣ, баъдан бо чунин маош аз Перес талаб кунӣ. Хаби Алонсо бояд бисёр чизҳоро ислоҳ кунад ва ба бозингарон боварӣ диҳад, бо даста ҷиддӣ кор кунад. Бо чунин бозӣ дар Реал дер намемонад. Бисёр мухлисон аз бозӣ норозӣ ҳастанд. Онҳо тамошо мекунанд бозиро, зеро клубро дӯст медоранд, аммо ростӣ ин бозиро тамошо кардан лаззат намедиҳад. На нақшаи равшан аст, на тактика. Тӯбро ба Мбаппе медиҳанд, ӯ гол мезанад. Куртуа ҳама чизро наҷот медиҳад ва бозӣ тамом. Бале, ҷароҳатҳо ҳастанд, аммо ҳатто бе ҷароҳатҳо ҳам ин бозӣ хуб нест. Ба хаби Алонсо ҳанӯз кори зиёд лозим аст то Реал воқеан бозии хуб нишон диҳад, вагарна дар ин клуб дер намемонад. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунаш доро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.